ҷавоне ки аз қабр дубора зинда шуда баромад. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умар. Дӯстон, пеш аз хулоса баровардан аз шумо хоҳишам ин аст ки аввал бо диққат хуб гӯш кунед то охир, баъдан фикрҳои худро ҳатман нависед. Ҳамон вақт ман 20 сола будам гуфта суханро оғоз кард як дӯстамон. рӯзе табам боло шуда ларза маро фаро гирифт. гӯё ки касе аз болои сарам бо сатил об мерехт. чунон арақ мекардам ки аз байн 1 соат гузашт. бе ягон дору табам паст шуд. баръакси корро бинед ки дар хона ғайр аз ман касе набуд. дар ҳамон ҳолат манро хоб фаро гирифт. ман бошам хоб кардам. намедонам чӣ қадар хоб кардам. аммо ҳангоми бедоршавиам дарди баданамро ҳис кардам. гӯё ин дардҳои баданам ба ман оромӣ намедод. вақте бинам ҳама ҷо торик ва ором буд. барои дастамро ба рӯям овардан боло кардам. дар хаёлам чизе дар пешониям буд ва ҳамон чиз ба ман халал мерасонд. ҷунбонидани дастонам низ вазминӣ мекард. чӣ шуданашро намедонистам. модарамро бо садои баланд фарёд кардам. аммо садоям гӯё ки дар дохил як шиша истодагӣ бар ин мебаромад ва садоям паст мебаромад. албатта ҳеҷ касе ин садоро намешунавид. гирду атрофам пур аз коғаз буд ва ҳамчунин ҳис кардам ки дар сарам низ ҳаст. дар ҳамин вақт аз пешониям гӯё хун парида истодааст ва ба даҳшат афтидам ва аз ҳушам рафтам. дар ҳамин вақте ки ман аз ҳуш рафтам, бароям боз имкони дубора зиндагӣ кардан фаро расид. агар ман аз ҳушам намерафтам, шояд аз таҳшату ҳайбат тарсам. ин ҳавое ки нафас мегирифтам ба охир мерасиду ин дунёро тарк мекардам. вақте ба ҳуш омадам ки садоҳое бар гӯшам мерасид ва гирьяи марду зан буд ва ман дар дохили кафан будам. дертар ба ман чӣ шудаашро фаҳмидам. манро хобам бурдааст. ҳамагӣ 3 рӯз. инро дар медитсина хоби летаргит мегуфтаанд. хулас манро шуста ба кафан гузоштаанд. аммо бо сабаби падарам дар дигар шаҳр буданаш, ҳоло манро дафн накарда интизори падарам шудаанд. дар ҳамин вақт ҳама хешу таборон ба модарам гуфтанд ки имрӯз 3-умин рӯз аст ки маитро нигоҳ дошта истодаем. зеро маитро зиёд нигоҳ дошта намешавад. болои ин ҳама обу ҳаво низ хеле гарм аст. падараш то ин вақт расида меомад. акнун дер шуд, гуфта розӣ гардонданд. бо гуфти табибон ман бо сабаби шамол хӯрдани майнаи сар мурдаам. ҳамин тавр ба қабристон бурдан ҳоло дафн накарда, падарам ба хона расида омадаасту ба мардум гуфтааст: писари ман зинда аст. шумо ӯро зинда гурондед. вақте ман дар қатора будам ки хобам бурдааст. дар хобам шумо писарамро зинда гур карда истодаед ва ӯ низ бо дастонаш хокро тела мекард то ин ки аз он ҷо барояд. ҳеҷ кас ба гафи падарам гӯш намеандохт. ҳама мегуфтанд ки хаб падар аст. ба хотири писараш чунин суханҳоро гуфта истодааст гуфта ба якдигар мегуфтанд ва худаш ба дучарха савор шуда тир бар ин ба қабристон расида омад. то омадани падарам мардум қабрро мепӯшонанд. вақте падарам омада доду вой мекунад ва мегӯяд ки писарам зинда ҳаст. дар аввал ба падарам иҷозат намедиҳанд ки қабрро боз кунад. аммо падарам бо ҷангу ҷанҷол қабрро боз мекунаду лойҳое ки дар лаҳад гузошта буданд онҳоро берун мекунад ва манро зинда аз дохили қабр мебарорад. шахсоне ки ин воқеаро диданд, баъзеҳояшон аз ҳуш рафта, дигарҳояшон ба даҳшат афтода мегурезанд. ман бо сабаби 3 рӯз дар кафан хоб карданам роҳ гашта наметавонистам. ҳамин тавр падарам бар ман ҷомаи худашро пӯшонда бо мошини ҳамсоя ба хонаамон овард. агар худо бар хоби падарам намеандохт, ман ба чӣ ҳол гирифтор шуданамро танҳо худованд медонад. зеро худованд ба ҳар кор қодиру тавоно ҳаст. дар дунё воқеаҳое мешавад ки инсон бо диданаш не, ҳатто бо шуниданаш ба ларза ё ин ки ба даҳшат меафтад.